салом ба ҳама мухлисони футбол ва тамошобинони канали мо. Имрӯз мо саҳифаи навро дар таърихи футболи аврупоӣ мекушем, зеро марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дар шакли комилан нав оғоз меёбад. Бозиҳои аввал ваъда медиҳанд ки ҷолиб хоҳанд буд. Онҳо имрӯз дар шом дар Турин ва Бёрн баргузор мешаванд. Оғозашон соати 19:45 бо вақти Москва. Дар ин мавсим тағйирот интизор аст. Теъдоди дастҳо то 36 афзуда шудааст ва ҳар яке аз онҳо 8 бозӣ дар марҳилаи гурӯҳӣ анҷом медиҳад. ин ба мубориза ҳаяҷон илова мекунад, зеро танҳо 8 беҳтаринҳо бевосита ба якашфинал мегузаранд ва 16 дастаи дигар дар даври иловагии плей-офф мубориза мебаранд. Бозиҳо дар давоми 3 рӯз аз 17 то 19 сентябр баргузор мешаванд. Пас моро марафони воқеии футболӣ интизор аст. Ягон лаҳзаро аз даст надиҳед ва ҳамчунин мо дигар хабарҳои ҷолиб дорем. Пас фаромӯш накунед ки ба канали мо обуна шавед, то ҳамеша аз хабарҳои тозатарини варзишӣ огаҳ бошед. дар пеш чизҳои зиёде мунтазир аст. мо шуморо дар ҷараёни ҳама рӯйдодҳои муҳим нигоҳ медорем. Танҳо бо мо бимонед. дӯстон, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, имрӯз як қатор бозиҳои Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед, чунки ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. силкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Мунтахаби миллии Тоҷикистон оид ба футзал бори аввал дар ҷоми ҷаҳон ки имсол дар Ӯзбекистон баргузор мешавад ширкат меварзад. Ин рӯйдоди муҳим барои варзиши кишвар аст ва омодагӣ ба мусобиқа хеле ҷиддӣ буд. Даста зиёд машқ ва бозиҳои дӯстона анҷом дод то худро омода кунад. Бозии аввал бо дастаи қавии Марокаш ки қаҳрамони Африқо аст дар муборизаи шадид гузашт. Бо вуҷуди бохти 4-2 Тоҷикистон хислат ва тавоноии мубориза то охирин дақиқаҳоро нишон дод. Голҳои Ризомов ва Сардоров лаҳзаҳои дурахшони бозӣ буданд ва исботи он ки мунтахаб метавонад бо дастҳои беҳтарини ҷаҳон рақобат кунад. Бозии дуюм муқобили Португалия аст ки қаҳрамони ҷаҳон аст. ваъда медиҳад ки бозам мушкилтар хоҳад буд бо назардошти он ки португалиҳо мусобиқаро бо пирӯзии калон бар тими Панама оғоз карданд 10-1. вале муҳим аст ёдовар шуданд ки дар варзиш ҳамаи чиз мумкин аст ва ҳатто натиҷаҳои ғайриинтизор рух медиҳанд. ин фурсати хубе барои мунтахаби Тоҷикистон хоҳад буд то беҳтарин хислатҳояшро нишон диҳад ва шояд ҷаҳони футболро ҳайратзада кунад. хуб дӯстон, тасаввур кунед мунтахаби мо дар ҷоми ҷаҳон бозӣ мекунад. ин монанди он аст ки ман мегӯям меравам бо модели Victoria's Secret вохӯрӣ дорам. умедҳо баланданд, аммо воқеият гоҳу сахт аст ва акнун аввалин бозии бар зидди Марокаш мо 4-2 бохтем, аммо ин танҳо рақамҳо нестанд. ин драмаи пур аз эҳсос ва интрига буд, мисли сериали туркӣ, фақат бидуни реклама ҳар 15 дақиқа. ва баъдан дар уфуқ бозӣ муқобили португалиҳо дар бозии аввал 10 гол заданд. мо ҳатто дар нардӣ бо ин ҳисоб намебозем, аммо медонед футбол мисли зиндагӣ аст, ҳамеша ҷой барои мӯъҷиза аст. эҳтимол бачаҳои мо метавонанд таърих созанд. гузаштани Адрен Рабьо ба Марсел як рӯйдоди муҳим дар ҷони футбол мешавад. Рабьо ки бозингари пешини Ювентус ва тарбиятёфтаи ПСЖ мебошад, барои маҳоратҳои худ дар маркази майдон ва тавоноии идора кардани бозӣ маъруф аст. гузаштани ӯ ҳамчун агенти озод ба Марсел метавонад барои тақвияти ин клуб дар Лигаи 1 ва мусобиқаҳои аврупоӣ муҳим бошад. Рабьо на танҳо барои истеъдодҳои футболии худ, балки барои муносибатҳои мураккаб бо роҳбарияти клубҳое ки ӯ пештар бозӣ кардааст маълум аст, аз ҷумла бо ПСЖ. ин драмаро ба бозгашти ӯ ба Фаронса илова мекунад, хусусан бо назардошти муносибатҳои бад байни Марсел ва ПСЖ. мухлисони Марсел аллаке ишқ ва садоқати худро нишон доданд вақте ки Рабьёро дар фурудгоҳ пешвоз гирифтанд. ин нишон медиҳад ки чӣ гуна интизориҳои баланд ва фишор Рабьёро дар клуби нав интизор аст. муваффақият ё нокомии ӯ дар Марсел метавонад ба карьера ва обрӯи ӯ таъсири калон расонад. дӯстон, пас чӣ мебинем дар ин саргузашти футболӣ бо Адрен Рабьо? гузаштан аз Ювентус ба Марсел фақат иваз кардани клуб нест, ин як драмаи пур аз элементҳои комедия аст. Рабьо ки метавонист дар бузургтарин клубҳои Аврупо бозӣ кунад, ба Фаронса бармегардад ва на танҳо ба Фаронса, балки ба Марсел, клубе бо таърихи бой ва бигӯем рост мухлисони хеле намешиданӣ. ва медонед ӯро чӣ гуна пешвоз гирифтанд?
Париж, мо туро таҷовуз мекунем. Ин шеър нест. Эҳтимол Рабьо интизори чунин муҳаббати оташин аз тарафи мухлисони Марсел набуд. Вале дар ҳақиқат ҳамин гуна муҳаббат футболро чунин зебо мегардонад. Хай не? Ва дар бораи модари Рабьо фаромӯш накунед. Ӯ ҳамеша дар наздикӣ аст, то дар ҳар фасли трансферӣ футболӣ аз худаш ҳар чиз илова мекунад. Агар Марсел бо ӯ ҳам шартнома имзо мекард, дунё гулистон мешуд. Дар бозии охирини даври панҷуми Ла Лига ки дастаи Барселона бо Жирона рӯбарӯ шуд, ҳодисае рух дод ки шодии ғалабаи клуби каталониро бо ҳисоби 4-1 камран кард. Дани Олмо, яке аз бозингарони калидии аввали мавсим, ҷароҳат бардошт. Дар дақиқаи 61 баъд аз задани гол, Олмо маҷбур шуд майдонро тарк кунад ва ҷои ӯро Эрик Гарсия гирифт. Баъдтар tasdiq шуд ки Олмо осеби мушаки дукаратаи рости рон дорад ки ба иллати он аз 4 то 5 ҳафта бозӣ карда наметавонад. То ин лаҳза Олмо дар шакли беҳтарин намоиш мекард. 3 голро дар 3 бозӣ барои Барселона дар мавсими ҷорӣ задааст. Ин ҷароҳат саволҳоро дар бораи иштироки ӯ дар бозиҳои наздик, аз ҷумла бозӣ бар зидди Монако дар Лигаи Қаҳрамонҳо ва рақобат бо Виллареал ба миён меорад. ҷароҳати Дани Олмо як зарбаи калон ба Барселона мебошад, хусусан бо назардошти формаи ӯ дар ҳоли ҳозир. Дар футбол ҳар ҷузъиёт муҳим аст ва набудани бозингари мисли Олмо метавонад ба стратегияҳо ва натиҷаҳои даста таъсири ҷиддӣ расонад. Олмо танҳо як бозингар нест, ӯ шӯълаест ки метавонад дар як лаҳза оташи ҳамларо фурӯзон кунад. Он чи ин вазъиятро ҳатто ғамангезтар мегардонад ин аст ки ҷароҳатҳо қисми ҷудонашавандаи варзиш мебошанд. Бозингарони мисли Олмо ки ҳар дақиқа дар майдон ҳамаи чизро ба кор мебаранд, хеле осебпазир мебошанд. Ин моро дар бораи аҳамияти чуқурии таркиб дар клубҳои калон ёдрас месӯзад. Барселона акнун бояд ба дигар истеъдодҳояш такя кунад, то ҷои холӣ ба вуҷуд омадаро пур намояд. Ва гарчанде ки мо тарафдорон танҳо метавонем тамошо ва дастгирӣ кунем, шубҳае нест ки даста ва худи Олмо ҳамаи чизро барои бозгашти зуд ба майдон анҷом медиҳад. Гарчанде ки ин вақт душвор барои Олмо ва мухлисони ӯ мебошад, дар футбол мисли дар зиндагӣ пас аз ҳар шаби торик субҳи равшан меояд. Интизор меравем ки Дани Олмо на танҳо ба саломатӣ бармегардад, балки бо қувваи тоза ва азму иродаи қавитар ба майдон мебарояд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.